رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزم طوبى للنفس بتقواها رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزم طوبى للنفس بتقواها رمضان زمان البركات رمضان زمان الحسنات. тамошобинони азиз, пеш аз навора сар кардан ба шумо компанияи Faberlica пешниҳод мекунам. Компания Faberlica дар хона нишаста кор карда мешава ва маош гирифта мешава. Регистратсияш бесплатнияй. Ҳамин номеро ки дар рӯи экран ҳастай, ҳамин номеро дар нависен, ватсап доранд. Ҳамаи маълумотҳои пурраро барои шумо бо мефаҳмонанд, аз наздик худ шурӯъ мефаҳмонанд через ватсап. дӯстони азиз, бисёриҳо метарсанд ҳамин кор кардан, боварӣ надоранд барои Faberlic ки чӣ хел и компания пул метиҳад дар хона нишаста, и хеле вуҷуд надора мегӯянд, лекин дар ҳақиқатан ҳастай. маош аввал пасттарай, оста оста баланд мешавад. ҳамаш ай кӯшиши ғайрати шумоай ки намехед дар хона бо ҳамроҳи фарзандот шишта кори хонаи худтонам муспед мекунед. ҳам ойлик мегирен. ин ҳамин ойликаш барои шумо як фоидае ки ҳама орзуе ки дорен, орзуҳои ҳамин зан маъно ҳамаш як орзу дорад. ҳамон орзуҳоятона худтон амалӣ мегардонед. барое ки ҳамаи ин зиндагиро ба мардак бор кардан намешавад, бо мехоҳем ки якчи хумон ёрдам кунем ба мардҳои хона. барои ҳамон шумо метонед бо ҳамроҳи фарзандои майда дорен, дар хона нишаста ҳамин компанияда кор кунен. ҳам ин компания хубиш дар чие? Любой чизе ки барои хона дар корай заказ мекунем бо нархи арзон, вақти регистратсия боши бо беҳад скидкаҳои калонай, ҳам худтонда харидорӣ мекунен, ҳам ба ягон хеша табортон мегирен. мисол падарка роӣ карданӣ бошен, падаркаш мегирен. ҳам шумо метонед ба ин стажҳо баланд буроен. стажҳои баланд директор мешавен, ойлик мегирен, маоши баланд мегирен. дӯстони азиз, барои ҳамон бетараф набошед. меҳнат шараф аст мегӯянд. ҳар як кас кӯшиша худаш мекунад. вақтона беҳуда нагзаронед ки ҳар рӯз чӣ хел мегзара инсон худаш намефаҳмад. лекин ки як кор карден, як маблағ оварден, як зиндагитона дигаргун карден, вай ба фоидаи шумо. дӯстони азиз, барои ҳамон натарсида кӯшиш кунен. як бор ҳар кас бо мегӯянд ки бахтихча месанҷа, бикунен ҳамин кора ҳаракат кунен. метонен дӯстони азиз, ҳамаи занҳо тонистан, шумо ҳам метонен ҳамин номерода бинависен. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. имрӯз барои ифтор тарзи тайёр намудани ин хоҳиши як дӯсти азизай, ҳамин хел тортои осонак ки креми ки дар ҳар як хона ҳаста, ҳам хали кремои осонак гӯем ки кроми белария ва кремои магазинӣ бошад. ма барои шумо тарзи тайёр намудани ҳози заварнои аввал нишон метиҳам. бисёр ҳам бошад дар канали ма, бо ба ҳар ҳол барои шумо нишон метиҳам. иҷода ма гирифтам 300 грамм шир, барое ки ма камтар заварнои бо холодильникда дорам. орд қати тайёр кардистам. як дона тухм, ним пиёла шакар ва ширш 300 граммай. ма кукурузни крахмал қати тайёр мекардам. баъд ки бисёр подписчико замена намешава, ягон картофелни мешава, картофелни крахмал қатиам. ака бо кукурузни дигартар мекуна камтар набоша, ҳеҷ гап надора. орд қатиам кунен дӯстони азиз, ҳеҷ гап надора. тарзи тайёр намудани ҳамаи заварной дар видеои ма бисёра. дӯстони азиз, кадомеда ки бо мехоҳад тамошо кунен. вақти заварной пух болоша ба салафан мепӯшонем. иҷода дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани як намуд бисквит мекунем. 5 дона тухм қати оз ма торт мекунам. экономични торти кам расходӣ ва осонак бер аз рихлитил ма бисквит мекунам. дар кораи мо 5 дона тухм, камтарак намак меандозем, миксер кати мезанем то ҳами сафед шуданаш маълумай. ҳозир бо нишон метиҳам, барое ки фарқ надора кадом мехоҳ бо сафедию зарди алоҳида бизанам миксер қати, хоҳен якҷоя. ман якҷоя истифода бурдистам ҳозир ҳардуша. баъд меандозам 5 қошиқ шакар, 5 қошиқ шакару 6 қошиқ орд.
инами хел ба миксер розӣ задам, анамиха мешава, сафед меша. Камтар миксери дастӣ боша, қийтарай, вақт бисёр мерава, я 15 минут 10 минут зиёд мерава. Баъд охирон орда, инами хел 6 қошуқ орда элакча када дига ба ҳамин лопатка мековем. Дига миксер дар кор нестай. Агар ки шумо хеле боварӣ накунед ки и дурӯғай, хай баъзе буданд подписчико ки боварӣ намекарданд и беразрихлитил неста, намешава меган. Мешава. Инами дӯстони азиз, ман последни чанд бисквити кардистам, беразрихлитил кардистам. Хай шумода ки агар ки боваритон набиёяд ки беразрихлитил ҳам мешава, андозен разрихлитил. Як қошуқча андозен, бисёри баъд наандозен. Ман имҷоз беразрихлитил кардистам. Ман даже тордам кардам беразрихлитил, рулетам беразрихлитил кардам. Инамира мози беразрихлитил. Листи ма беҳад калона, и листи ҳози ма 40 сантиметра дарозиш. Ман бояд 8 тухма бисквити баланди хушрӯ бояд шава, 8 тухма бояд кунам. Ман 5 тухма кардам торти ки хеле камрасхӯрда бишава. Ҳам баъд ман ира нахостум баланди бад шава, барое ки ман мебурам кусок мемонам. Барои ҳамин 5 тухм қатъиян баса. Ина бинен, инами размер кубик мебурам. Чӣ намуде ки шумо да маҳқулай торта мисол бикунен, бибурен, ҳастай хеле калон кусок мебурам, боло ба боло мемонанд. Пирамида меган, торти пирамида. Ман ҳамин хел майдатарак мекунам кусокоша, барои ки ҳамин хел кремда ранги чӣ ҳаст ко эклера кремда тар када дамски пальчикира мемонанд. Ман ҳамин хел сер кремш карданиям бисквита. Инамиҷа ҳамо заварное, дӯстони азиз, заварное бо як пиёлаи дига заварное зиёдтӣ доштам дар холодильник ай пешина. Ваям андохтам, ҳамроҳ кардам, ба миксер задам. Дига ҳичи надора. Лекин маска да вай заварное дошту, да и ҳози заварное ки шумо да нишон додам, да иш надошт маска. Заварное пешина да сливичное масло андохтагӣ будам, ишда наандохтам. ҳозир ҳардуша якҷоя кардам, ба миксер задам. Ягон хел сливки, ягон чӣ надорад, дӯстони азиз, дарунаш. Вақте ки шумо заварное тайёр кардем, дарунаш да ҳамон маское ки нами 200 граммаи пачкакира нимша андозен, гарму гарм андозен, буковенша. Баъд бигирен ҳамихе болоша салофан пӯшонен заварное гарму гарм. Маска сразу дарунаш да об мешава. ҳамихел монеша да бехолодильник, ҳамихел иста хунук шава. Вақте ки хунук меша, комнатни температура маълумай, баъд бигирем ба миксер бизанен. Шаябор ба миксер бизанен, камтар сугушони молоко ҳамроҳ кунен. Сугушони молоко ҳамроҳ кунен, як пиёла борӣ, беҳад креми бамазаи осонакай. Ира ҳаматон када метонен. Мисол креми Белария кофта намегарден, крем шанти, дигар намуд кремои ё сливкиёи магазинӣ. Барое ки бисёришон амихе комментарияда менависанд, намеёвем Белария ё ин ки сливки намеёвем, чӣ хеле кунем, ягон роҳҳои осон кремо гап занем. Ман ина дӯстони азиз барои шумо ҳамира пешниҳод кардам, осонакай. Оли бо як таи дига ҳастай ваям нишон метиҳам, иншоалло навораи ояндада. Инам хеле осонакай, ҳамашам хеле сер кремак мекунем. Места я 4-5 соат бояд беиста питаться куна. Агар ки тез да бубурем, питаться намекуна 1 соат да. И крем натуральния, креми мисол хай аки нами ози Белария мегем ё ягон креми дигар мегем, о да дарунашон бисёр чизо доранд. Хел мисол добавкаҳои ҳар намуд химикато доранд ки ак сливки 26% менависанд, чӣ хел ки вай тез да сахт мешава, ҳамин хел ия бе ягон добавкаҳои химикат намешавада. О доранд. Барои ҳамин ман хостам ки натуральни крем шумо да тайёр кунам. Беҳад осонай ва бамазаҳай. Шумо метавонед ба ҷои сугушони молоко варёнка андозем бо ҳамин даруни заварное, да урам бамаза мешава. Иҷода ман глазура сугушони молоко қатъи какао кардистам. Як қошуқ какао ё ним пиёла сугушони молоко, инам хеле аралаш мекунем. Сугушони молокотона бурорен, беста дар ҳарорати хона гармак шава. Дар даруни кремам ки андохтем гарм бояд боша, бо хубай. Ҳамаи ҳамин маҳсулота комнатни температура тайёр кунен. Барои
тайёркунии бисквитам, тухмот, комнатни температура ҳамаи чӣ боша барои кремам. Ира фаромӯш накунед дӯстони азиз. Анам хе болоша осонакай, ҳама кори осон мехе глазур тайёркуние. Бе шоколад, бе чӣ какао, скушони молоко. Барои ифтортон ина як торти бо мазза мешава бо 5 дона тухм. Экономичный торт. барои бисёр савол барои тортои осона боша меган, бисквитои осонаки ки бисёр вақт подводид мекунанд, духовкара мекушоем, пас мешавам, хе саволо бисёрай. ин намуд тарзи тайёр кунед, умуман подводид намекунад дӯстони азиз. Ҳам ба маззаҳакай, ҳам хеле кремшам аҷоиб ба мазза. Намегин ки ҳавай заварной кремай. Ниаби чини ба мазза мешавад. Иҷода дӯстони азиз 1 соат гузашт. Ман холодильник дадажи намондум. Ҳамихе да хона мондум. Ифтор шуд ва дига маҷбур буридим ша кӯдакҳо ки рӯзадор буданд, ждат накардан. Агар ман мемондум 5-6 соат меистод, барвақттар тайёр мекардам. Беҳад питатсияи хушрӯ мекард. Ҳамин хелам бинем бисквитш ҳамин хе мулоими хушрӯаи камтар питатсия накардагияи ҳоле. Лекин кремаш ба таърифаи дӯстони азиз ҳатман тайёр кунед. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо уйгурский самбуса тайёр мекунам. Барои ида канали ман набуд. хоҳишои ҳамин подписчикои ман ҳастанд ки ҳар намуд самбусаҳои гуногун боша ман барои шумо ҳозир тайёр мекунам. иҷода гирифтем 200 грамм маргарин, иҷода 450 грамм орд, 1 қошуқча намак, 3 қошуқ сметана ва 2 дона тухм. 1 дона тухм ҳамаша, ятай дигаш зарди холиша. Сафедиша ҷудогона гирифтагим. Зарди 1 дона тухми, 1 дона тухми дигар, ҳамаш обши 2 тухм штагиҷа. Намак орда аралаш мекунем. Баъд ҳамихе маргарин монад мемонем ки дар ҳарорати хонамон лоимак штагӣ боша. Ки вақте ки ҳамихе орд қати ки крошка мекунем, мулоим бо осонай кор хеле тезда мешавад. Сахт бо камтар мушкилайда вақте ки қати орд ҳамроҳ кардан. ин ҳамихе дӯстони азиз аҷоиб самбусаи резона ки песочни мешавад. ин ҳами самбусаи уйғурӣ рецепти навай дӯстони азиз. ин намуд ягон бор ман тайёр накарда будам каналда. 2 дона тухмай, баъд 3 қошуқ сметана. Агар ки сметана надошта бошен, кефирам мешавад. Кефир 100 грамм, 100 миллиграммаш ним пиёла зиёдтарак мешавад. ин ҳамихе дӯстони азиз мешӯрем ша бинем. ҳамихе мулоимакай, сахти бад намекунем. иҷода ман равғани гов гирифтам, майда реза кардам. Як бора тайёр кардам равғанша, жарид ки кунӣ чӣ хелай ҳамаш меброяд. Равғанош баъд ами маргарина. Як кусок маргаринам андохтам. ҳар душки аҷоя мешава, бо хали мешада. Барои ҳами қабатои самбуса аҷоиб хушрӯай. ин тестаи ҳами хелҳози худаш жирнияй, бо як қабат ҳамихе камтарак равған мекунем. Ман равғани гов қатӣ кардам ва камтар бо маргаринам ҳастай аралашай. ин ҳамихе ҳар душа бо аралаш мекунем. ба ҳар ҳоле ки тестамон худаш песочни боша, бо як ҳамихе камтарак бояд бикунем. Барои рецептшда ҳамия дӯстони азиз, ҳайрон нашавед ки 2 бор ман равған гӯё ки слишком руғанӣ мешавад. Лекин слишкоми бад нестай, барои ки мепаза самбуса ҳамихе песочни резона ки мулоимак мешавад. ин самбусаи оддӣ фарқи калон дорад. ин ҳамихе дӯстони азиз, на разрыхлители чӣ надора, пеша ки мегӯм. бо рецептуша ман описанида менависам ҳамаша. бо ауҷа дида тайёр мекунем. ан ҳамихел тарзи бофтаншам ҳамаша нишон медиҳем ки чӣ намуд мешавад. осонакай. ихелам бинем қабат уже маълум шуд. духовкада 250 градус мондам. пеша ки мемонем гарм мешавад. баъд самбусаҳоро дар мобайн мемонем, хушрӯак мепазанд. болоша тухм мекунем дӯстони азиз, баъд кунҷид мекунем. ҳар каседа ки бо сиёдона махкул боша, сиёдона кунем. лекин ҳами рецептда кунҷид мекунанд. гӯшт фаршмон обичный фарша дӯстони азиз. пиёзу гӯшти реза. пиёзам ҳамихе кубик реза мекунем. гӯшти реза, мурч, зира, намак мекунем.
ва ҳамихали рецептҳои уйгурски самбусада картошка меандозанд. ман нахостум картошка андозам, барое ки хонагиҳои мода маъқул нестай. картошкадор барои ҳамон накардам. Кадомида ки маъқулай андозен. Як картошкара майда кубик реза мекунен, дар дарунаш фаршда меандозен. пироги хали гӯшти ҳастку дар ҳамон монанд мешавад тесташ. кефир қатъиян мешавад дӯстони азиз. мисол як борам гуфта бошам, бо баъзе ҳаст ки сметана надоре мега кефир қатъиян мешавад. аҷоиб хушрӯ меша кефир қатъиян. хай чорта мондам, барое ки размерашон калони хушрӯ омадаги хай майдача накардам. И як рӯзи дигарай дӯстони азиз, барое ки торта ман як рӯз дигар тайёр кардагӣ будам. имрӯзаш як рӯзи дигарай. ҳам хомшӯрбо кардистам дӯстони азиз, ҳам самбуса, салат. ҳамаша ма барои шумо нишон медиҳам. рецепташа то охири навор ҳамроҳи ма бошед. азо раҳмати калон барои дастгиритон. беҳад аз ҳамаи шумо миннатдорам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошед, ҳамеша сарбаланд бошед. духовкара ҳатман 250 бумонед, пасти бад намонед ки қоқ нашавад. ҳам фаршаш хушрӯ мепазад дар градуси нормални 250. барое ки духовкаи ма 300 чандай 330 боша максималниш, 250 200 нормалне. бисквитора 180-170 бад мепазам. баланд ҳеҷ вақт бисквита напазем. бисквите ки ма кардам ами торда 170 градус пухтагӣ. духовкада мондам самбусара дӯстони азиз пухтаеста. иҷада салат тайёр дорам. хомшӯрбора мондагиам ҷӯшидаеста. хай хомшӯрбора ҳаматон медонед дӯстони азиз. баъд я 4-5 навор пеш хомшӯрбо тайёр кардагиам. ҳастай рецепташ. хомшӯрбо ҷӯшидаестаи ма салата тайёр кунам. барои ифтор тайёрӣ дидестам дӯстони азиз. иҷада редискора аввал калонтарак реза кардам. дидам ки беҳад калони бадай, бо 4 тақсимаш кардам. ина самбуса як бораш як листаш пухт, дуюм листша монду. салати мода бодринг дар корай, редиска дар корай. и салати ака баҳорӣ мешава. ҳамаи чизои баҳорӣ бо лаззат, бо барои ҳами чӣ хеле авқоте ки набоша, мехоҳем ки салатҳои рангу баранг боша. салатни листа ҷои мулоимиша мегирем, ҷои сахтша мепартоем. иҷаш сахтай. инам хел помидорай ба оливкови маслаҳай. иҷада ма лимона фаромӯш кардам дӯстони азиз. ҳозир лимона майда реза мекунам. ҳам оливкови масла, ҳам намак мекунем. баъд лимона ки реза кунем майда худаш сокаш меброяд, бо беҳад бамаза мешавад. баъд укробам ҳам майда реза мекунем. ҳамин ду баргакша мегирем, бисёр намегирем. ҳамин маззаш брояш шуд укроба. ҳам хел аралаш мекунем. ина дӯстони азиз, ҳозир лимонша наандохтам, лимоншам реза карда нишон медиҳам. иҷада дӯстони азиз, ҳамсоя торт рӯй кардай, торти медовӣ, беҳад торти бомаззаҳай. ва самбусаҳо пухтак. хомшӯрборам тайёр шуд дӯстони азиз. анамхе хомшӯрбои бомазза. вақте ки рӯзе ки хали хӯроки сабукак боша, бо ҳамхе ягон самбуса, ягон чизи гӯшти тайёр мекунам ма ҳатман. чанд бор самбуса кардам, самбусаҳои обични кардам ва ёра шумода нишон надодам дӯстони азиз, ба хотире ки беҳад бисёр самбуса каналда ҳаст. ба самбусаҳои обични ки тайёр кардагиам, бо барои шумо гуфтам ки чизои якхела нашава. мехоҳам ки ҳар чизои навинка барои шумо нишон диҳам. барои ҳамон самбусаҳои навинка барои шумо нишон додистам. манам хел ҳамаро бардоштем, хӯрокорам бардоштам дӯстони азиз. иҷада ман лимончой бо пудина кардам. лимончой кардам, ҳам хел хӯрокорам бардоштам. хӯроки хомшӯрбо ва самбусаҳо. ин самбусаҳои уйгуриам пухт. салатам тайёр кардам. хай ҳамаи чиз тайёр шуд дӯстони азиз. вақташ қатъи ҳамаша тайёр кардем. дӯстони азиз, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. дар паноҳи Аллоҳ бошем. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонтон бошад.
رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا وتنما أرضى مولاه بما التزما طوبى للنفس بتقواها رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا وتنما أرضى مولاه